ширкати дорувори шифо бахшида ба моҳи шарифи рамазон тахфиф эълон кардааст. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва инчунин доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва дарди дилро нес кардан, доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар. Ширкати бародарони тоҷик дар хизмати шумо мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. 20% тахфиф дорад. Ассалому алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Тамошобинони азиз, нафароне мехоҳанд проверка кунанд ки депортатсияшон ба Россия кушода шудагӣ ҳаст ё ки не. Рақамҳое ки дар рӯи экранай WhatsApp-ишда муроҷиат кунед, ҷавоби аниқ мегардонам ба шумо. Видеоро то охирша тамошо кунед, ба саволҳои роҳикадагитонам ҷавоб мегардонем. Аввалин хабари мо оиди маҳдудиятҳои нав дар шаҳри Душанбе, оиди роҳҳо бо қарори раиси шаҳр. То охири сол қарори раиси шаҳри Душанбе барои роҳбандӣ дар пойтахт ба далели корҳои сохтмонӣ бо қарори шаҳрдори Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳаракат дар бархе аз ҷоддаҳои пойтахт то охири сол маҳдуд карда мешавад. ҳаракати ҳамагуна воситаҳои нақлиёт дар кӯчаи Зарафшони шаҳри Душанбе то охири моҳи декабри соли равон маҳдуд карда мешавад. Бар асоси қарори Рустами Эмомалӣ шаҳрдори Душанбе маҳдудият аз хиёбони Нусратулло Махсум то кӯчаи Алишер Навоӣ амал мекунад. Дигар хабари мо оиди кумитаи Андоз гуфт. Блогерҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 100 000 сомонии алакай андоз супориданд. Яъне чӣ хеле ки медонен, бо қарори нав ва тағйироту иловаҳо дар кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистон блогерҳо низ андоз месупоранд. Яъне ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон аз ҳар коре ки даромад дорад бояд андози ӯро бисупора. Мақомоти Ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд, бархе аз шаҳрвандон бидуни сабти расмӣ ва пардохти андоз бо истифода аз интернет ба тиҷорату гирифтани даромад машғул мебошанд. Дар 3 моҳ 112 000 дар бар мегирад. Андози супоридагии блогерҳоро дар назар дорем. Собирҷон Исоев изҳор доштааст ки сарфи назар аз чорчуба ва фармондиҳӣ ҳанӯз ҳам шаҳрвандон бидуни гузаштан аз сабти давлатӣ ба фаъолияти соҳибкорӣ бо истифода аз шабакаи интернет машғул мебошанд. Дар иҷа як чизи дига ба миён меояд ки айни ҳол монетизатсияи ютуба киштагиан оё бояд блогер андоз биспора ё ки не? Бале. Дар ҳоле ки аз ютуб монетизатсияш даромадам надошта бошанд блогеро, бояд ки андоз биспоранд, ба хотире ки 99% блогеро реклама доранд. Даромад аз ҳуи ҳисобам ба назар гирифта мешавад. Бобур Қаюмов нависондай. Дуруғай и гапо фақат дар лексия ҳаст, дар амал нест. оиди видеои нависондае ки ма гуфтам Федератсияи Россия ба муҳоҷирони меҳнатӣ аз иҷа пас нафақапулӣ ҷудо мекунад ва ин қарор пешниҳод шудагӣ буд соли гузашта ва дар ҳамин сол Парлумони Ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ кард ки дар ҳақиқат ҳамин гуна қонун ба имзо расид ва ҳар муҳоҷире ки дар Россия кору фаъолият мекунад ба нафақапулӣ ҷудо карда мешавад. Ва агар шаҳрвандои Федератсияи Россия ҳам дар Тоҷикистон кору фаъолият мекунанд, аз ҷониби Тоҷикистон ба ӯ шаҳрвандорам нафақапулӣ ҷудо карда мешавад. ғарибачаи сарсон нависонда. Салом алейкум акаи Сорбон, ма чӣ тавр ҳамроҳи шумо алоқа бароям? Зарур аст акаҷон. Метавонед ки дар инстаграми ман муроҷиат кунед. Дар рӯи экран номи инстаграм мебирояд. Саволи шахсӣ дошта бошӣ, бидро бинависон саволта. Аббос Шокиров нависонда. Дар видеои навтон ака ба як саволи ма ҷавоб медодем. Патенти ма 29.06.2022 тамом мешавад. Ма граница гузарам. Яъне ки 29.06 тамом шавад, моҳи майда бояд барои муроҷиат кунӣ. Як моҳ пешакӣ барои продлит карданаш. Агар ки 29 июнда вақти буд шид, баъд дига продлит карда наметавонӣ, бояд ҳатман ки граница бигзарӣ. Абдулло Умаров нависонда. Салом брат, ман метавонам бо шумо вохӯрам. Дар чӣ масъала вохӯрдани бародари азиз? Ягон масъалаи муҳим боша, агар метавонӣ ки дар инстаграм муроҷиат кунӣ, ҳамунҷа да суҳбат мекунем. Юсуф нависонда. Салом алейкум бародар, нашод границаҳо ягон хабарте то Қазоқистона кушода шудагиай? Не, границаҳо танҳо ҳозираш дар Тоҷикистон ва Узбекистон кушода шудагиай, тамом роҳи заминӣ. Аз ягон ҷо дига кушода шудагӣ нест. Рус нависонда. Бародар Сорбон, рақами телефону дар кор илтимос навис ё ҳамиҷа ҷавоб те. Налоги замини назди ҳавлигӣ чанд сум муқаррар шудааст? Заминҳои обӣ ва амвол чӣ? Вобаста аз масоҳатш мебошад. Масоҳатша бинавис ва баъд ҳисоб мекунем, дар видеои оянда мегӯем ба шумо.
Сайвали Ҳайдаров нависондаед: ту ҳамин фақат қимортона реклама мекунӣ. Ман қимор реклама накардам. Ман ягон букмекер реклама накардастам. Реклама мекардам моҳои ноябр, октябри соли гузашта. Аз сабабе ки бисёри баъд гуфтен, ҳамун рекламаро ман отказ кардагим. 4 моҳ, 5 моҳ мешавад ки ман реклама накардастам. Ва ҳар чизе ки реклама мекунам, и ба манфиати май ва ба манфиати баъзеи одамҳо. Касе ки маъқул нест, тамошо накунед рекламаро. Ҷи ӯ нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, чанд бор мешава менависам. Дар бораи маҳбусони Федератсияи Россия ягон навигарӣ нест барои ба ватан баргардонидан. Ҳозираш дар ягон навигарӣ нестай. Агар навигарӣ кишид, ҳатман ба шумо мегем мо. Мансур Холов нависонда: як номер доди регистратсия супорид. Дар ҳақиқат рост аст? Ҷавоб мегада регистратсияш. Як бор номерота навис, аз барои худо ман қатита гап занам. Қатӣ ман ҳичи ҳоҷати гапзанӣ нестай. Ҳамо одамеро ки ман реклама мекунам барои регистратсия тайёр кардан, қатӣ ҳамо худаш гап зад. Ва ногуфта намона ки ман дар ҳамаи видеоҳом адресои ӯ одама мегум. Мақсад гуфтагим, нависондагим. Дар WhatsApp-аш бинавис адресоша, биги бирай пеш қатиш гап зад. Ва ӯ одами боваринокай фикр мекунам ки ягон каса то ҳозира фиреб накардай. Худованд инсофаш бутия ки фиреб накунад. Файзали нависонда: салому алейкум ака, ҳамин саволи мада илтимос ҷавоб дед. Ма 27 солагира пир кардам, мара хизмат мебаранд. 27 пир карда бошӣ, аллакай гузашта бошӣ, не ай хизмат озод мебошӣ. Умедҷон Юсупов нависонда: акаҷон, агар двойной гражданин бошӣ, Россияда ҳам хизмат мебаранд ё ки не? Агар дар Тоҷикистон хизмат кардагӣ бошӣ, дар Россия ба хизмат намерай. Ё агар дар Россия хизмат карда бошӣ, дар Тоҷикистон хизмат даъват намешавӣ. Холов нависонда: ака имрӯз 150 бошад, перевод кунем через карта, 2 рӯз ё чанд рӯз пас равем, курс 140 бошад. Мо ба кадом курс сум синимат мекунем? Ба 150 рӯй кардагид. Кае ки сума рӯй кардӣ, курси рубл чӣ қадаре ки боша, вай ҳамон қадар места. Агар ки курси рубл 10 сум ё 20 сум ҳам шавад, тамом 150 синимат мекунӣ. Бародарони азиз, ба ҳамин барномаи худмона ҷамъбаст мекунем ва дар канали ман ҳатман обуна бошед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.